ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Имрӯза видеои мо як қонуни нав аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки қонуни бюҷети давлатӣ дар соли 2021. ҳозир мо ба шумо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. суроға дар рӯи экран. доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021-ро ба имзо расонид. қонуни дар боло зикршуда дар асоси нишондиҳандаҳои иқтисодиёти миллӣ, барномаҳои давлатӣ ва стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таҳия ва қабул карда шудааст. қонун ҳаҷми умумии даромад ва хароҷоти бюҷаи давлатиро барои соли 2021 муайян менамояд. қисми даромади он нисбат ба бюҷаи соли 2020 1 миллиарду 591 миллион сомонӣ зиёдтар мебошад. дар бюҷаи соли 2021 чун солҳои қаблӣ афзалият ва маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ пеш аз ҳама маориф ва тандурустӣ, нафақа ва дигар кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ дода мешавад. аз ҷумла афзоиши маблағгузорӣ ба соҳаи маориф 11% ва соҳаи тандурустӣ 8% таъмин карда мешавад. қонун ба рушди устувор ва пешбурди соҳаҳои гуногуни ҳаёти кишвар ва баланд бардоштани сифати зиндагии мардум равона шудааст. хабар медиҳад хадамоти матбуоти сарвари давлат. тавре қаблан хабар дода будем, даромади умумии бюҷети давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар ҳаҷми 27 миллиард 645 миллион сомонӣ ки 29% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад муқаррар шудааст. даромади бюҷет барои соли 2021 дар муқоиса ба соли 2020 6%, яъне ки 1 миллиард зиёдтар муқаррар карда шудааст. бародарони азиз, ҳамин буд нусхаи қонуни ба имзо расида аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки қонуни бюҷет дар соли 2021 назар ба соли 2020 6% зиёдтар шудагия, яъне ки дар соли 2021 1 миллиард сомонӣ бюҷети давлати ҷумҳурии Тоҷикистон назар ба соли гузашта бояд зиёд шавад. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, бо диққат гӯш кунед. Дилшод Давлатов нависад: салому алайкум акаи Сорбон. ака сеюмин бор аст ба шумо савол нависта муроҷиат мекунем. ҷавоб намедиҳед. ака саволам чунин аст: ман соли гузашта шиноснома, яъне загранамро дар хобгоҳам дар Русия гум кардам. ба возвращения на родина ба Тоҷикистон баргаштам. баъд наздиконам шиносномаи маро пайдо карданд, равон карданд. ман дубора ба он шиноснома ба Федератсияи Россия рафта метавонам ё дубора шиноснома загран гирам? илтимос ака ҷавоб гардонед. пешакӣ ҳазор раҳмат. агар ки муҳлаташ ба анҷом расидагӣ набоша, албатта ки дар ҳолати парвозҳои мунтазам барқарор мешавад, шумо метавонед ки ба ҳамун шиносномаи пештаратон вориди Федератсияи Россия бигардед. ин ягон монеагӣ надорад. иброҳим Файзиддинзода навистааи: ку як бор барои маскун маълумоти пурра бите. кадом шахсҳоро маскун мекунанд? маскун ҳамон шахсиятҳоеро мекунанд ки мисол зан ва мард аз якдигараш ҷудо мешаванд ва дар рафти зиндагишон соҳиби фарзанд шидагианд ва пас аз ҷудо шидан, пас аз бекор кардани акди никоҳшон нигоҳ мекунанд тавоноии ҳамон марда ва хонавадари ҳамон марда. агар ки аз уҳдаи маскун кардани ҳамсараш бироя, албатта ки зан ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки ба суд ариза пешниҳод кунад барои маскун кардан ба манзили истиқоматии шавҳараш, яъне ки ба хотири фарзанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат метиҳад зана маскун кунад дар манзили истиқоматии шавҳар. лекин дар ҳолате иҷозат метиҳад ки агар манзили истиқоматии шавҳараш ягон ҷои зиёдатие дошта бошад. дар ҳоле ки агар манзили истиқоматӣ аз оила пир бошад, яъне ки пас аз ҷудо шидан мард бо
ҳамсар гирифта боша, зан гирифта боша, дар ҳамун хона зиндагӣ кунанд. дар ин ҳолат қонунгузорӣ муқаррар намекунад маскун кардани зана. ё ки агар вобаста аз даромади мард мебинанд, даромадаш ки зиёд боша, пули хуб даромад дошта боша, ҳатто қонунгузорӣ муқаррар мекунад ки дар ягон ҷо агар то ҳатто мумкин ки квартира бигира ба ҳамун занаву пули квартираи вая додан бигира, ё ки ягон хона харида бития. ҳамин назарора ба назар гирифта қонунгузорӣ баъд суд ҳалнома мебурад. Мила нависта: салом, падару модари ман гражданини Россия мебошанд. Ман метавонам бо фарзандонам пеши онҳо равам. Мутаассифона бо фарзандон наметонед, танҳо хитон рафта метонед. Абдулҳамидҷон нависта: салом алейкум акаи Соробон. Чанд бор менависам, ҷавоб наметен. Агар уколи ваксинара бикунанд одамда, справка медодиянд. Ҳамун справка катихона рафта бо Россия гашта омада мешава. Ҳамин саволда ҷавоб битен. Пешакӣ раҳмати Худо. Худо нигаҳбонтон боша. Шуморо низ Худованд нигаҳбон боша. Мутаассифона ба справка шумо наметонед ки боз дубора вориди Россия бигардед, чунки у справка маълумотномае несте ки бемории шуморо тасдиқ кунад. яъне ки маълумотнома гуфта мо ҳамин чиза дар назар дорем ки шумо аз духтур мегирем барои ягон беморӣ дар организми шумо баданаш, яъне ки ҳамун беморитона шумо бояд бирен дар Россия табобат кунен. мо ба ҳамин хотир маълумотномаро бисёртар мисол меорем. Акрамҷон нависта: салом алейкум ака, як савол дорам. Хатнатӯй куни ҳофиз биёрӣ мумкин аст ё ки не? Пешакӣ раҳмати калон. Бародари азиз, и тӯи суннатӣ аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, аз назари танзими ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо иҷозат додагӣ ҳастанд дар доираи оилаи худшон, яъне ки берун аз оила агар шумо ба монанди тӯйҳо меҳмони зиёд даъват кунед ё ки ҳофизҳо даъват кунед, и аллакай вайрон кардани қонуни танзим ба ҳисоб мехӯрад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай, айноми юристиҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. Илия нависта: салом алейкум акай юристиҷей. Ака мара мошин қати қапидан гаиҳои шаҳр раҳи битонкада дар сари рул дига одам буд. Ӯ одам права надошт. Мошина маҳкам кард, 14500 сомон банкда супоридем. Мошина бировардем, права суд омадай. Меган боз 11600 сомони дига меспори, 5 соли дига права ришад меган. Ака ҳамира мефаҳмонди, раҳмат пешакӣ. Албатта бародари азиз, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза муқаррар кардагӣ ҳастай. Дар ҳолате ки агар ҳамун шахсияте ки дар сари рул шидагӣ ва ҳуҷҷати ронандагӣ медошт, агар дар ин ҳолат ин қадар ҷаримаи калон намекарданд. Лекин дар ҳолате ки вай ҳуҷҷати ронандагӣ надораву та дида ва дониста мақсад мошина да умети ки ӯ мошин бирона, дар ин ҳолат албатта ки ҷарима барои чи 14500 мекунанд бо 11600, ба хотире ки ҳам тира ҷарима мекунанд ва ӯ шахсияте ки мошина ҳай кардагӣ ҳам ӯра ҷарима мекунанд. Ба ҳамин хотир 14500 сомона спориди бо и 11600 сомони дигашам қонунӣ мерай банкда меспори ҳамихе бо 5 соли дига аз ҳуқуқи ронандагӣ албатта ки маҳрум мекунанд. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, бо эҳтиёт бошем, ба ин гуна кирдорҳо даст назанем, чунки мо низ ҳамин гуна кирдорҳоро дидагӣ ҳастем ва шахсан мо низ ҳамин гуна ҷаримаҳоро пардохт кардагӣ ҳастем. Ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт ба ин хатогиҳо роҳ натиҳен, дар сари рултон одамои беправара нашинонед, чунки қонунгузорӣ ҳамин чиза талаб мекунад ва ин чиза ту дар кисаи ягон кас намеспорӣ. Мерай банкда меспорӣ, қонунӣ чекша мебарӣ, дар суд пешниҳод мекунӣ. Тамом. ғайри шӯхӣ нависта: овози перефараторда гап нест брат, уда чӣ? Бародари азиз, дар ҳамин наздикии офиси мо дар ошёнаи боло чанд рӯз шуда ки ремонт рафтаистай, ба ҳамин хотир овозаш мешава инакдаки дар видео меояд. Ба ҳамин хотир узр мепурсам аз касое ки агар нороҳатон кунад ҳамин чиз. Садои дил нависта: ака шумо да чӣ? Мардум чӣ хел тӯй мекунанд? Ба Худо қасам изо намекашед, ай пули шумо расход намекунанд ки шумо ҳаққи мардума мехӯред. Ба фоидаи шумояй, ба фоидаи мардуми камбағал нест. Ман мехоҳам дар ҳамин комментария як ҷавоби хуб битам. Мақсад ки ман дар видеои пештарам гуфта будам ки касе ки дар тӯи маъракаҳошон дар ҳамин давраи беморӣ бисёр одам даъват мекунанд, аз тарафи танзим ҷарима таъин карда мешавад ва ин чиза як тараф мемонем. Бисёри одамо мара оиди даромади ютуб, даромади дигар чизҳое ки ман видео мекунам, ҳар гуна суханҳо менависанд ва баъд ман як сухан мегуфтам ки
ма пули кисаи шуморо нагирифтаистам. Бинен ки и габа ки чӣ хел сахт мерасидай. ҳоло он ки ма ягон таи ҳами бародароро ягон чӣ нагуфтам. Просто дар видео гуфтам ки қонунгузорӣ ҷарима мекунад ва и ба ҳамин хотир навистай ки шумо изо намекашед ай кисаи шумо расход намекунам пули туя. бародари азиз, барои ҳами инами тиборин одамо даку ё ки комментария мемонанд, дигар чизо менависанд, чӣ фарқ дорад ки ман чӣ видео мекунам, ман чӣ хели гап мезанам, ман ай ютуб чӣ хел сум ё ман ай кисаи ягон тайта гирифтагӣ нестам, ман ай ягон тайтарам қарзидор нестам. Ман танҳо инам хели одаморо дар назар дорам, ман ҳамаро дар назар надорам. ва у касое ки моро дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд, мо миннат дорем ай у шахсиятҳо. ва боз ин истае ки шумо пули мардума мехӯред ба фоидаи шумо. Ай бародари азиз, пули кадом мардума хӯрдем? Ами имина ма шахсан пули кадомитра хӯрдам? ма гадогӣ кардам дар каналам ягон бор карта мондам ки ма да сум партоин. ма ай афт намуди ами тибори одам ай сумтам безорум, ай хитам безорум. ризқи мара худованд медиҳад. ма пеши ягон тайта ҳеҷ вақт сар ма хам намекунам барои як сум пул ки мара ягон сум ёрдам кунен. худованд мара ризқ ма медиҳад ва шукронаи худованд ки мара дасти пом нашикастае ки сар ма дар пеши ягон тайта хам кунам. ҳар чизе ки худованд насиби ман мегардонад, ман ҳазорон бор шукр мекунам ва сипоси худ ма ба ҳамин шахсиятҳои мерасонам ки мара дастгирӣ мекунанд ва ба воситаи у шахсиятҳое ки дастгирӣ мекунанд худованд ризқи мара медиҳад. ба ҳамин хотир бародаро кам кам фикр кунед ба гап бизанед, чунки гапи сахта ҳама гуфта метавонам. Маган Нуров навистай: худо касала бития бе туям метия бародар. Да ҳаёт як бор туй мекунанд шербачаҳо. бародари азиз, худовандам низ ҳамчунин гуфтае ки эҳтиёт кунед. мо шумо агар эҳтиёт накунем, и ҷабр ба ҷони худмон, ҷабр ба саломатии худмон мешавад. Мисри навистай: ассалому алайкум акаи Сорбон. Аллоҳ таъоло баракат диҳад. илтимос акаи Сорбон ба саволи ман ҷавоб деҳ. агар ман хоҳам ки оила барпо кунам, ман метавонам ба ягон ятимхона ё ки ба хонаи пиронсолон як миқдор маблағ ҳадия кунам. барои ин кор танзим ба ман додани ду таомро иҷозат медиҳад? бародари азиз, ман нафаҳмидам ки тира дар назар дорӣ ки агар ту пул битиву ва танзим тира иҷозат бития дар хона ду таом кунӣ. рости гап ин чиза ман нафаҳмидам. хубтар агар ки дар назар дошта бошӣ ту пул битӣ ё дар хонаи пиронсолон ё ки дар хонаи ятимхонаҳо хӯрок пухта ду таом пешниҳод кунӣ ба вайҳора, фикр мекунам ки тира ягон кас сайди роҳот намешавад ва и аз ҷониби худованд бо баракати худша дорад. шеф Носиров навистай: ман фақат барои тира ҳақорат кардан медорам, барои ки ту шайтони мардума фиреб мекунӣ. бира давомш да ҳақорат навистай. аввал ҳазор раҳмат барои ҳақорат карданат ва ман мехоҳам ки як бор қатъи ҳамин тибори одам рӯбарӯ бизанам, ҳамин тибори биздила ман наздик бибинам ки чӣ қадар қувваву чӣ қадар дилу гирда дорӣ. ҳамин одамое ки дар комментариҳо ҳақорат мекунед, ҳамин қара бидонед ки шумо як биздилен. ами biz чӣ хеле ки ҳаста, шумо ба ҳамон гуна биздилен. фақат дар комментария ғайбат мекунед, менависен, барое ки на ақл дорен, на савод дорен, на мафкураи хуб дорен. ӯ ақл медоштен агар шумо ба дигар корҳо машғул мешиден. ихтиёр Зарипов нависад: салом акаи Сорбон, худо нигаҳбонот. саволе дорам. падарам ҳуҷҷати шаҳрвандиашро ба воситаи почтаи электронии худам равон кард. шумо дар видеоҳотон мегӯед ба воситаи факс мешавад. оё ба почта ҳам мешавад? ака пешакӣ раҳмат. бародари азиз, мо ҳами факс гуфта почтара дар назар дорем. ҳаму факс қатъиам ки равон карден, факс через почта равон мекунад, через адреси почтаи шумо равон мекунад. ба ҳамин хотир и ягон монеагӣ надорад, албатта ки қабул мешавад. тамошобинони гиромӣ, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед, дар поёни ҳамин видео комментарияда бинависен ё ки дар инстаграми ма саволҳои шахситона метавонед равон кунед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. ҳазор раҳмати калон ба он нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд ва ба мо бовар доранд. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.